Истифодабарии нерӯи барқ дар шаҳри Хуҷанд давоми 11 рӯзи моҳи ноябр 30% зиёд шудааст. Яъне, агар таҳлил кунем, танҳо моҳи ноябри соли 2020 сокинони шаҳр дар умум 1 миллиону 800 ҳазор киловатт-соат нерӯи барқ истифода карданд. Имрӯз бошад, давоми 11 рӯзи моҳи ноябр сокинон 2750 киловатт-соат нерӯи барқ истифода карданд, ки ин дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 700-800 ҳазор киловатт-соат зиёд мебошад. Масъулини шабакаҳои барқи шаҳри Хуҷанд аз ин ҳолат изҳори нигаронӣ намуда, сокинонро огоҳ мекунад, ки дар ҳолати аз меъёр зиёд истифода бурдани қувваи барқ беогоҳӣ барқро хомӯш мекунанд, зеро масрафи зиёди барқ боиси бебарқ мондани сокинон дар фасли сармо шуданаш аз эҳтимол дур нест. Дар берин, мана, худатон медонедтон, бодаҳо сард не, тари намӣ не, борону барф нест, аз шамол нест, лекин истифодабарӣ аз сабаби он ки ҳамаи шаҳрвандони гирду атроф ноҳия, ки дар он ҷо маҳдудкунӣ ҷорӣ карда шуда буд, муқаррар хонаҳои истиқоматиашонро дарк карда, ба шаҳри Хуҷанд омода зист карда истоданд. Аз ин сабабҳо истифодабарӣ сал бисёртар гардид. Мо мехостем, ки истифодабарӣ сал камтар шаваду дар оянда барои таъмини барқ ба мо осонтар гардад, гоҳ ин ки барои худошон ҳам барои маблағгузорӣ осон мегардид. Ҳаминро паёмак додем мо. Ин маънои онро надорад, ки мо онҳоро аз нерӯи барқ қатъ мекунем. Мо қатъ намекунем, лекин фақат самимона, эҳтиромона илтимос мекунем, хоҳиш менамоем, ки истифодабарӣ аз рӯи сарфи саришта шавад. Масъулини шабакаҳои барқи шаҳри Хуҷанд рӯзи гузашта ба телефонҳои мобилии сокинони шаҳр паёмак фиристоданд, ки дар он аз ҷумла омадааст: «Муштарии муҳтарам, ба маълумоти шумо мерасонем, ки оиди сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ ташаббускор бошед, зеро хонаи истиқоматии шумо аз меъёри муқарраргардида бар зиёд қувваи барқ истифода бурда истодааст. Ҳангоми риоя накардани масрафи қувваи барқ беогоҳӣ аз тарафи филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Хуҷанд қатъ мегардад». Бино ба иттилои роҳбари техникии филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Хуҷанд Ҷумъабой Воҳидов, паёмаки мазкур ба тамоми сокинони шаҳри Хуҷанд, новобаста аз он ки онҳо аз меъёр зиёд ё кам қувваи барқ истифода карданд, ирсол карда шудааст. Масъулин гуфтанд, ки ирсоли паёмак натиҷаи хуб дод, зеро баъди паёмак давоми як шабонарӯзи охир 126 ҳазор киловатт-соат истифодаи нерӯи барқ дар шаҳр кам гардидааст. Баъди таъмири капиталӣ, ба истифода додани худи трансформатори қудрати 630 ва 400 киловолт ампера, инчунин барои таъмин намудани барқи муштариёни маишӣ ва саноатӣ ва ғайрисаноатӣ дар шаҳри Хуҷанд ба мавсими тирамоҳу зимистон дар мо қисмҳои эҳтиётӣ зарурӣ тайёр карда шудааст, ки ба мо мерасад. Бо пуррагӣ бо барқ таъмин мешаванд. Фақат мо фақат як илтимос дорем, як хоҳиш дорем, ки сарфи саришта дар мадди назар бошад. Гурӯҳи кории мо дар як пурсиши сари роҳи фикру ақидаи сокинонро оиди ирсоли паёмаки мазкур фаҳмид. Маълум гардид, ки аксари сокинон аз паёмаки шабакаҳои барқи шаҳри Хуҷанд бохабар ҳастанд ва ин огоҳии масъулинро ҷонибдорӣ мекунанд, зеро аз рӯи ақидаи сокинон имрӯз дар ҷомеа нафароне вуҷуд доранд, ки нисбати истифодаи қувваи барқ бепарвогӣ зоҳир мекунанд. Маҳдудият албатта ҳаст, ку ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба асосан маҳдудияти барқ вуҷуд дорад. Мумкин, лимит мондагӣ, сабаби ҳамин будагис. Мо розӣ не, бегоҳ қатъ кунанд. Агар ҳаво сард шудагӣ, сарсон мешим. Албатта, розӣ. Барқро эҳтиёт кардан дар кор, сарфакорона истифода бурдан дар кор, чунки ин ваям маблағи бисёр дода мешавад. Ғайр аз вай, ҳамаи мо бояд ба қадри маблағи худ ҳам ба ояндаи давлати худ ғамхор бошем. Масъулини шабакаҳои барқи шаҳри Хуҷанд гуфтанд, ки ҳоло барои таъмини сокинон бо барқ ба зимистони имсола пурра омода ҳастанд. Корҳои таъмир дар шаҳри Хуҷанд ба анҷом расидааст. Маҳз аз ин ҳисоб маҳдудият низ дар шаҳр ҷой надорад. Бинобар ин сокинонро зарур аст, ки истифода намудани сарфакоронаи қувваи барқро ҷиддӣ қабул кунанд, то ин ки дар фасли сармоӣ дар пеш истода низ пурра бо барқ таъмин шаванд. Гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».